30 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Файзобод дар деҳаи хами савраи деҳоти ҷавонон аз қитъаи замини помидор дар хоҷагии деҳқонии Чаноро дидан намуданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки майдони умумии хоҷагии деҳқонии Чаноро 611 гектарро ташкил дода, имсол саҳмдорони хоҷагӣ дар баробари дигар зироатҳои кишоварзӣ дар 4 гектари он помидори гулобии хоси ноҳия ва навъҳои дурагаи серҳосил кишт намуданд. ҳосилнокии ин навъҳо тибқи хислатномаашон бо назардошти риояи қоидаҳои агротехникӣ аз 500 то 700 сентнерӣ аз ҳар гектар мебошад. имсол низ чун солҳои қаблӣ дар ин самт саҳмдорони хоҷагӣ пешсаф буда барои таъмини бозори истеъмолӣ ва истеҳсоли маҳсулоти хушсифат масъулият доранд. кишти помидори мо 1 гектар, соли гузашта ами замин мо 50 тонн гирифтем, ин сол кӯшиш кардем 70 тонн гирем. Коргар 10 нафар дорем, омода аз сари замин помидорҳои моро мебаранд. мо мақсад гузоштем ки бо ин маҳсулоти худамон бозорҳои ҷумҳуриямонро бо ҳамин помидори хушсифати худамон таъмин намоем. ҳосили фаровони помидор дар ин хоҷагӣ заҳмати пайваста ва дилбастагии саҳмдоронро ба замин бозгӯ мекунад. зимни суҳбати самимии кишоварзон аз дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати кишвар ёдовар шуда, иброз доштанд, ки дар оянда низ барои рушди ин бахши кишоварзӣ фаъолиятро аз рӯи таҷрибаи андохтаашон боз ҳам беҳтар ба роҳ мемонанд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин ва саҳмдорони хоҷагӣ барои боз ҳам баландбардоштани иқтидори истеҳсолӣ, васеъ намудани масоҳати кишт, ҷорӣ намудани технологияи пешрафта, истифодаи тухмиҳои навъҳои серҳосил ва баландбардоштани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ дастуру тавсияҳо доданд. иқлими ноҳия барои ба даст овардани ҳосили зиёду босифати навъҳои гуногуни зироати кишоварзӣ мувофиқ буда имсол дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар 355,6 гектар навъҳои серҳосили помидор кишт гардид. ҳосили ҷамъоваришуда аз ин навъи сабзавоти серталабот ба ҳолати 28 сентябри соли равон 5714 тоннаро ташкил додааст.